салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷи хубе сӯзе бародаронум боше ҳама шахсоне ки канали моро дастгирӣ мекунед комментариҳои беҳтарин менависед ва чиқале ки медонед дар ин канал нашод аэропортои Москва нархи навои билет нашоти рейсҳо мешавад ва имшаб аэропорт омадед ва дар ки соат 1 шид ва ҷои духтарсупориш бисёриётон мепурсед ки то соат чанда кор мекунад то соати 3 шаба кор мекунад ва баъдан саҳри соатҳои 5-6 мекушоянд ки мақсад омаден бисупоред 2 соата тайёр мешавад ва 3000 рубл расчётотонам бигиред. Фақат вақте ки Россия ба дигар шаҳр парвоз кунед дар кор вақте ки внутренний парвоз кунед духтар дар кор нестай ва билетҳои Узбекистон одамон мехаранд ҳамеша худаш 4 рейсай ки ҳам омадак ай Узбекистон 4 рейс омадак бо мегира мебара Узбекистон ҳамеша ва як рейси дига Бухоро 4 та Ташкента якта Бухоро ва душанберам одамон омадан фуромадан охири видеода сиёмка мекунем ки мақсад иҷда доран одамоам буромадестиям ва билетҳои Узбекистона дар видео аёнум буромада рости бугун бисёре конфиден ки нархша нагуфтай ай 6000 то 12000 афардестиян ҳози одамо билетҳои Узбекистона ва салом алейкум ака. Салом. Билета чанqa гирифти ака? Бародар ма билета ҳамин Абдулло ба кӯмаки Абдулло 7115 рубл гирифтам, 3000 дига да ёрдам кард, коғази духтур гирифтам. Ҳамиҷа споридам 2 соата тайёр шид. Худо насиб кардаги бошад тага Бухоро тага соатҳои 10 полёта. Хай ман мехоҳам ки ҳама Абдулло да бачаҳо ҳами Абдулло да лайка буҷихем шаташаб кунем. ҳамин бародар ҳамаи ғарибода салом айнуми ма карочи ҳам бародар да лайка буҷихем. ҳама дар паноҳи худо бошем, худо нигаҳбонтон бошад. мардуми ғариб да мегӯм ки хай кор кунам кисоҳошон пул бизанам биравам ватана обод кунам. ҳама дар паноҳи худо бошем. хай ҳама дар Абдуллоро дастгирӣ кунем бародаро. ягон чи нест сак соҳибша намеёвад дар аэропорт карочи. ҳама тинҷай ҳама яхай ҳама 100%ай рейтар ҳамаш гапай ҳамаш нама омадам ба ду чишм дидам ягон гап миёй ягон кас ягон чи намекунад. хай ҳамин бародар Абдуллоро дастгирӣ кунем. хизмати любой мусофири тоҷика мусулмона буд мекунам. мақсад лайка шатақатӣ бизанем дар паноҳи худо бошем дастгирӣ кунем бародаро. хуб рӯи сафед боше ҳама каса саломат бачаҳои ғариб. хуб Абдулло дар бораи мақсад Москва душанбе камтар гап мезанем ма мерем иншаллоҳ мешинем. билетҳои Москва душанбе вообщем бо камтар арзонтар шидестай барое ки дина авиакас омада зан зад ки мақсад 24 числода 21500 одаморо лагад ки ҳамхали нархҳо вообщем хай ака моҳи июлам буромадаги агар ки ягон рейсҳо маҳкам мешид ё ки ягон гапи дига мешид моҳи июла дар фурӯш намемондам ва моҳи июлам Москва душанбе дар фурӯш буромадагие ки 21500 22000 аями қай нархҳош метавонед ки зарарин бигиред хубтара дастро шида қиматтара 20 кило багаж 7 кило ручное бисёриёшон ин багажи Узбекистон мепурсад бисёр самолёту мепара ҳавоиларида овардан мақсад вунук оварда буд дамадед ва овардан я видеоша история карда будем ки консерт шида буд бароям рейса овардан ва бо самолёти реҷинс мепара ки ҳар якташ функсияи худша дора ҳастай самолёташ ки 10 кило ручное дора тамом ҳастай ки 30 кило багаже 10 кило 5 кило ручное ки 20 кило багаж 5 кило ручное 23 кило багаж 5 кило ручное ҳар хелай функсияош мақсади мегире сомонаи хубиш дар чае ки если чо ҳам шава билетотона возврат карда метавонед. Узбекистон вақте ки опоздат куне ё ки дер куне рейса успед накуне билето возврат надорад. то қадар ҳамон ҳолате возврат мешава ки рейс атмен нашава. бисёри рейсҳо ҳам хали ҳолатҳо бисёр мешава ҳамин самолётҳои Узбекистонда ки мақсад самолёт парвоз намекунад лекин кадом авиакасе ки хайдагем метавонед 100% возврат кунед. ачкал ки дар аввали видео гуфтум рейсҳое ки омадан ҳама мардум инами тарафи аэропорта
одамо жда доранд. Ҳама баромадаст аз Ӯзбекистон ҳам омадаст аз Душанберам ва охираш ҷои духтурспория астани боше паноҳи Аллоҳ. Абдулло бо як саволи дига ҳами хират номеро так даҳан қати бугу мақсад чандин одамо мехоҳанд ки номерои хита бояд бидонам занг бизанам масъаларо ҳал кунам мақсад аз хидат совет бигирам агар хоҳиш боша агар мақсад хидат бугу номеро тамхе бугу мақсад одамо чиз кунанда занг мезанам бипурсам. Баъдан як чиз дигара бугум ки мақсад ами имина барои ами ҳамаи одаморо ҷавоб додан штоб хита мефаҳме ки ман ина миём боз вақти рез да бо рӯй мекунем ё ки ягон кори дига мақсад ман худам ҷавоб додан наметонам лекин барои ҳами ҳар як видеомда ки номгоҳам мемонам мақсад оператор май ки ҳамаи занокора мегӯша ки ҷавоб бития ва баъзеош комментария намефаҳмам барои ҳаваё 926 510 56 93 926 510 56 93 номдои хидмат ҳама одамои даметам ки мақсад билет гирифтагиам бояд ки дар ҳамаи аэропорт бимошона гап не зинда бошем бародаро ғариб лайка бизанем шатақати хаем лайка биҷихенда майли Абдулло дар паноҳи худо боши хай худо нигаҳбон боша боше ҳама майли